Салом, бонувони зебо. Мехостам имрӯз ба шумо тарзи пора кардани куртаи прямойро фаҳмонам. Чунки ки шумо медонед, аз 3 метр матоъи паплин курта эзор баровардан ба духтарони харубак ё ки барои ёштаракҳо осонтар аст ва барои занаҳои бузбала камтар қийтар душворӣ мекашем. Барои он ки 3 метр матоъро мо паплинро дар об тар мекунем, дар иҷаду 70-уш мемонад. Анакоз ман ба шумо фаҳмонданиям ки мана 3 метр матоъ, мана ин бари материал, мана ҷои кромкош, мана ин кушодиш, ана хел 3 метр, 1 метр болои ҳам мондагием, 1 метри омадагия, ҷа 1 метр не 2,80 баромадагия, қариб 2,80. Бари материал агар таҳ кунем, ана хел ана инҷо ба мо камакак тангӣ мекунад, барое ки бари курта тайёраш 70, а ин хел аз мо қариб 60, қариб 60 омадиста. Барои ҳамин инро мо аз кушодиш мегирем, аз лаби кушодии курта аз кушодӣ мегирем. ҳозир ҳаминро 73 сантиметр монда ман қайчӣ мекунам. 73 сантиметр ман инҷа хат кашида тайёр кардагиам, мана 73 сантиметр. Барое ки тайёраш 70 сантиметр, 1 сантиметри ҳаққи духт мондагиам. Ҳаминҷоро қайчӣ мекунаму рост медаронам. Ман ҳозир ба шумо нишон медиҳам. манам хел дарондам, анако ҳаминро медаронам. Баъд боз як чизи дигаро аҳамиятиет ки ҳамин як хел паплино гулошон аралашай, фарқ надорад медӯзед. Як хел паплин аста ки гулуш ҳамаш яктарафа. Мана ин паплини ҳозир гулуш ҳамаш яктарафа. Вақти пора кардам, бо дар вақти духтан аҳамиятиет ки ҳамин гуло бо равиши худаш қатӣ рава. Як тарафаш сарнише, тарафи пешаш боло бошад, гулушу аз қафо тарафи поён нигоҳ кунад гулаш, бо безеб мебиёяд. Аз ин боқимондааш, ман аз вақте ки ман инҷа дарондам бо нишон медиҳам, аз ин боқимондааш эзор мебарораму остин. Эзорда камтар танқисӣ мекашем, барое ки ин борик аст, бо пайванд мекунем. Дар навори пештара чӣ хел эзорро ман духтам ва чӣ хел онро пайванд бисёр кардам, ҳамин хел бо медӯзем. Кардам мана ин 73 сантиметра, мана ин борикаш. Мана дидед бориктарака. Аз инҷо остину эзор, инҷо қад. Боз дарозии қадашро туғри мегирем, бо аз лаби инҷа бо анақага зиёдтӣ мекунад. Инам бо кор мебиёяд дар вақти эзордӯзӣ. Мана дарозии қадро болои ҳам гузоштам, аку дарозии қадро бояд туғри гирам. Дарозии қадди мо 126, 127 тайёраш бояд биёяд. Мана амун дар кушодие ки 73 сантиметра буд, болои ҳам гузошта, мана ин қаш ҳозир мо зиёдтӣ кард. Мана 132 мондам, 132, 127 бояд тайёраш биёяд. Мана 3-4 сантиметр, 5 сантиметр, вай зависит аз паплин. Яке мабодо бисёртар бошад, ҳеҷ гап нест, зиёдтар монед мешавад. Барои онҳое ки навшогирданду намефаҳманд, камакак зиёде монед, барое ки қайчи ҳама вақт ҳаққи хича мегирам, бо дар вақти бурдан қизиқ метия, буридан мегирен, калта набиёяд курта. Ана куртаи мо дарозиш ки манам хел ҳозир аз ҳаминҷо инро қайчӣ мекунаму анами зиёдтиша мебурам мегирам. Мана баъде ки буридам, ан инқадр зиёдтӣ кард ай поён. Баъд инро ҳам ду тақсим кардаму аз болош ман хел гузоштам, барое ки мехоҳам фаҳмидан кани гулош туғри аст ё не. Агар гулош пасту боло биёяд безебай. Мана шохчаҳои мо ҳамаш як тараф нигоҳ мекунад. Барои ҳамин қа мана як лабаш ба кромка, бекромка, ин тарафаш ба кромка, ина болои ҳам ман хел гузошта, ин тарафашам ҳамин хел. Фақат бонувони меҳрубон, дӯзандои навшогирду ба ҳаматон мехоҳам гуфтан ки хатогӣ роҳ надиҳед. Пеш аз қайчӣ кардан, пора кардан чанд бор аҳамиятиет. Гулаша меша ки паплиное ки гулошон аралаша фарқш нестай, вай ҳамин кромкош айду тарафш як хелам биёяд, чӣ гап нестай. Он вақте ки гулош як тараф нигоҳ мекунад, шумо бояд чӣ қадр аҳамият диҳен. Барои ҳамон вақт ани хел мебиёяд. Ин размерҳои где-то занакҳои 56-58 размерда мебиёяд, занакҳои бузбала. Обхват грудиш даже 60 мебиёяд, где-то 58-60 гӯя мешавад.
мана ин аз он тарафе ки камтараш буд, мана хе онро кушодам, ин тарафашро камтарак қат кардам мана, ин тарафашро зиёдтарак. Ин тарафи эзорай дарози эзор, инҷа дарози остин. Остини мо 3/4. Где-то тайёриш где-то 45 мешад. Ман зиёд мондагиам. Бинеда чӣ қадр бисёртаракай. Ай 50 зиёдай. Баъд аз кадом сабаб? Аз он сабабе ки вақте ки ман та мекунам мебурам, ай бараш зиёдтӣ мемонад ку ҳамин зиёдтиёш камтар дарозтарак мона мехоҳам барои дар бари эзор часпондан. Эзор да ба болоӣ мечаспонем, ҳеҷ кор намекунад. Ман тайёрш инҷа да 83 пора 83 мондагиам. Қат мехӯра иснаш поёнаш инҷа аз тарак 1 сантиметр гап медура, я 20 сантиметр гап дабафка мекунам, тамом. Мада муҳим манми кушодӣ шай. Баъд бояд як чизи дигар, вақте ки нихел қат мекунем ина, ин гулаш ихел омаду, аз қафо гулаш сини боло рафт. Барои ҳамин вақте ки пора мекунам, ҳозир айҷа ду тақсим мекунам. Бо иноя ду тақсимӣ мекунам айнҷа. Остина бо эзорам айҳамҷа ду тақсим мекунам. Баъд бо гулошона туғри монда, баъд остина пора мекунам, барое ки бо ҳам қайчӣ накунем, болои ҳам қат карда остина бире, барое ки як гулош поён, як гулош боло мебиёя. Манам хел духтарои хушрӯю зебо, ҳаминро гуфтаниам ки канали ман ки аз сабаби дарсӣ мебошад, заррае бошад, қадреам бошад, мехоҳам ба шумо кӯмак расонам ва мехостам ки чизе ки нофаҳмоӣ бошад ба он касоне ки нав духтанро ёд гирифта шудааст, ҳамин наворҳое ки ман мепартоам, дар он ҷо мефаҳмонам чандборӣ. Ҳамаи наворҳои ман қариб ки яхелаи духти макуртои ман қариб яхелаи қариб ҳама вақт бо витичкаҳо саркор дорам, ҳамаҳоро мефаҳмонам чандборӣ. Илтимос бо диққат нигоҳ кунед, нофаҳмоӣ бошад нависонед. Дар бораи ки боз ман хел фасонои нав бояд ман дозам, иншаллоҳ насиб карда бошад, боз ягон хел курта, агар ягон курта заказ биёяду бо замок, бо ягон чиз бо ман навор гирифта ба шумо мепартоям. Раҳмати калон ба он касоне ки навору канали маро тамошо мекунад. Ба ҳамаи шумо раҳмат, миннатдор аз шумо. Ба ҳаматон муваффақият хоҳонам.